گفتار ششم، آویزان شوی. дар сари роҳ ба сӯи канал як чормағзи азамате буд ки дар он паррандаҳои бисёре лона мегузоштанд. вақте ки асаду самад ба таги чормағз омаданд, акадумдарозҳои бисёре якбора мағал бардоштанд. самад чистонеро дар бораи акадумдароз ба ёдаш оварда бо овози баланд хонд: рафтанаш тир барин, шиштанаш мир барин, сиёҳияш қир барин, сафедияш шир барин. медонам ин акадумдароз, вай дар ин ҷо бача мондагӣ, биё бачаашро мегирем, гуфт асад. ба ин дарахт баромада намешавад, розӣ нашуд самад. вай умуман ба дарахт баромада наметавонист. ман мебароям, дарахти ман баромада наметавонистагӣ нест, манманӣ кард асад. набаро, ҳо ана дидӣ лонаи вай дар ҷои нобоб, дар шохи борик. боз ҷураи худро аз ин кор нигоҳ доштанӣ шуд самад. аммо самад аз бачаҳое буд ки як корро фикр кунад, иҷро накарда намемонад. ана тамошо карда ист, гӯён асад гурбавор ба тани чормағз часпида боло баромадан гирифт. ҳар қадар ки асад боло мебаромад, ҳамон қадар доду фиғони аккаҳо баланд мешуд. асад аз боло ба поён нигоҳ карда дилаш ҳаросид, аммо дар назди самад шарманда шудан нахоста, ноилоҷ аз шох ба шох чун бачаи дорбоз гузашта ба лонаи акка наздик мешуд. эҳтиёт шав, эҳтиёт! аз поён самад маслиҳат медод. асад аз як шохи боло дошта ба рӯи шохи поён мурчавор қадам мемонд. ногоҳ шохе ки дар зери пояш буд шикаста ба замин афтод ва асад моҳирона аз шохи боло дошта чун куртаи ба тори ҷомашӯи илҳоқ карда шуда овезон шуда монд. шохе ки ӯ ду даста аз он медошт низ алвонҷ хӯрда шиканам мегуфт. чанд бор асад монанди турникбозон хост ба рӯи шох барояд, аммо ин кор ба ӯ муяссар нашуд. вазъият то рафт хатарнок мешуд. дастҳои асад аз вазнинии баданаш ба дард омаданд ва оқибат тоқат карда натавониста бибиҷон мурдам, гӯён фарёд кард. ёрӣ диҳед! бо тамоми овозаш самад ҳам фарёд кард. аммо дар атроф касе набуд. дар ҳар дақиқа асад ғалтида маибу маслух шуданаш мумкин буд. ана дар ҳамин вақт чашми самад ба алафҳои хушк афтод ки чанд қадам дуртар банд баста ғарам карда монда буданд. якбора фикри хубе ба сараш омаду ба тарафи ғарам давид ва бандҳоро бардошта омада дар ҷое ки асад овезон буд партофтан гирифт. самад мокӯи бофандаҳо бар ин рафту омад кард. ҳой, дуздро доред! гӯён ногоҳ мӯйсафеде аз куҷо пайдо шуда омад. бобоҷон, ёрӣ диҳед, асад мемурад, илтиҷо кард самад. дуздӣ мекунию ҳам масхара? не, асад 100 сол умр мебинад, гуфт мӯйсафед. маълум мешавад ки номи мӯйсафед ҳам асад будааст ва сухани самадро ба дигар маъно фаҳмидааст. самад барои фаҳмондани воқеа вақт надошт, бинобар он бо ишора шохи дарахтро нишон дода гирья карда фиристод. мӯйсафед зуд ба шохи чормағз нигоҳ карда аввал худоё гуфта дасту по гум кард ва сонӣ аз нияти самад пай бурда худаш бандҳои алафро бардошта овардан гирифт. дар чанд дақиқа дар зери пои асад ғарами алафи хушк баланд шуд ва мӯйсафед ҳатто ҷомаи сандуфи сиёҳи худро кашида ба болои алаф партофт. асад ҳамоно дар шох овезон истода гирья мекард. натарс, худатро парто, гуфт мӯйсафед, аммо асад метарсид. парто, ин ҷо мулоим, таъкид мекард мӯйсафед ва зери лаб дуо мехонд. дигар илоҷе набуд. асад дасти худро сар дод, куртаи ӯ монанди парашют дар ҳаво кушода шуда худаш ба болои ғарам афтоду ба даруни он ғӯтида рафт. мӯйсафед зуд асадро аз даруни алаф кашида гирифта пурсид. ҳама ҷоят дуруст? ҳа, дуруст, хурсандона ҷавоб дод самад. хайрият, гуфта мӯйсафед арақи пешониашро пок кард ва дар ҷояш нишаста монд.
ту худи парашютчиҳо бар ин фаромадӣ, таъриф кард Самад. ман ду дастамро васеъ кушодам ки ба замин бо сарам омада назанам. калонгарӣ кард Асад. вай дар ин ҷо гапи дурӯғ гуфт. ту бояд ба ҷуръат ташаккур гӯӣ, на ин ки манманӣ. агар ба ин кор ақли вай намерасид, намурӣ ҳам ду поят мешикаст. аҳмақ, таъна кард Мӯйсафед. раҳмат, гуфт Асад аз огоҳии Мӯйсафед ба худ омада ва дасти Самадро фишурд. Мӯйсафед гӯё ору газида бошад, якбора давида аз ҷояш хесту як шапотӣ ба рӯи Асад зада гуфт: шайтонҳои дупо, агар минбаъд ба чормағз баромаданатонро бинам, худам поятонро зада мешиканам. хайрият, фалокатро худо пок карде. хайрият. бачаҳо аз ҳайбату ғазаби Мӯйсафед тарсида чизе нагуфта рӯ ба гурез ниҳоданд. фақат калта ду бор ба Мӯйсафед авав карда сонӣ гурехт. дуртар рафта бачаҳо ба ақиб нигоҳ карданд. Мӯйсафед бандҳои алафро бардошта аз нав ба ҷои пештарааш мебурд. аз воқеаи рӯйдода Асаду Самад хеле тарсида буданд. бинобар ин онҳо хомӯшона роҳ мерафтанд. дар ҳақиқат агар дар он наздикӣ ғарами алаф намебуд, ягон фалокат рӯй доданаш аз эҳтимол дур набуд. хомӯширо ниҳоят Асад вайрон кард. ба чормағз баромаданамонро боз ба ягон кас нагӯӣ. агар дар хона фаҳманд, дигар ба ҳеҷ куҷо рафтан намемонанд. ба болояш шатаҳои обдор ҳам мезананд. не, агар худат ба ягон кас нагӯӣ, ман аз даҳон намебарорам. ин сирри ҳарби бар ин. розӣ шуд Асад. дар ин бора гап тамом, таъкид кард Асад. ногоҳ садои шаршари об ба гӯш расид. онҳо ба ақиб нигоҳ карданд. оби калоне хасу хасрӯбаҳоро бозӣ доронда меомад. Асаду Самад ба ҷӯй даромада пеш об медавиданд. ин кор хусусан ба калта маъқул шуд. дар як ҷо об аз баландӣ ба поён рехта, шаршара ва дар поён ҳавзчаеро ташкил кард. ин ҷо обозӣ кардан боб будааст, гуфт Асад. ҳамин ишора кифоя буд. ҳар ду дар лаби ҷӯ куртаҳои худро кашида монда ба обозӣ машғул шуданд. ҳамаи нохушиҳо фаромӯш шуд. онҳо хурсанду шодмон гардиданд. Самад ба лаби ҷӯ баромад ва бо овози баланд хонд: давидему давидем, ба ҷӯи нав расидем, ҷӯи нава обаш мул, тамбалҳоя хобаш мул. баъди ин худро боз ба об партофт. калимаи танбал ба ёди онҳо Таваккалхоҷаро овард. Самад, гуфт Асад, Таваккалхоҷаи хоболуд чӣ кор карда бошад? бедор шуд ё не? об кайҳо ба он ҷо рафта расида буд. дар айни тасви ҷанҷол бачаҳо ба душох расида омаданд. нон занад кӣ? қасам мехӯрд Таваккалхоҷа. ҳасани ҳангома бо ҷураҳояш омада поямро баста монда рафтааст. чаро нагуфтӣ? ба даҳонат пахта тиқонда буданд мия? решхан намуд Бурҳони биҳӣ. не, дар даҳонам биҳӣ буд. пас наомада ба Бурҳон неж зад Таваккалхоҷа. нағз карданд ки даҳони туро бо ногуфтанӣ пур карданд, гуфт қаҳри худро фурӯ бурда Бурҳони биҳӣ. ӯ биҳиро ном набурда ҳамчун гапи айб ногуфтанӣ меномид. дурӯғ, дод зад ҳасани ҳангома. мо аз ҳеҷ чиз хабар надорем. фақат баъди он ки ба участкаи мо об рафт, чӣ гап гуфта ба ин ҷо омадем. ман давида омада бинам ки ба мироб рӯ овард Бурҳони биҳӣ. Таваккалхоҷа пояш бастагӣ дар таги тут ба ҳузур хобидааст ва қару қур хӯрок мекашад. маълум, боз даҳон кушод ҳасани ҳангома. ба ҷӯбандӣ хушаш наомада худаш пояшро баста хобидааст, то ки гуноҳро ба гардани ман бор кунад. аз ту, гуфт мироб ба Ҳасан муроҷиат карда, ҳар кор баромаданаш мумкин. беҳуда туро ҳасани ҳангома намегӯянд. боз туту бедгӯӣ баҳсу ҷанҷол авҷ гирифт. маълум мешавад ки дар вақти масти хоб будани Таваккалхоҷа об омада ҷӯи нимкола бастаро вайрон карда ба тарафи заминҳои ҳасани ҳангома рафтааст. Таваккалхоҷа нағз медонист ки пои ӯро бачаҳо баста рафтанд, аммо инро эътироф намекард. шарм медошт гӯяд ки бачаҳои 6 сола поямро баста рафтаанд.
бинобар он ҳамаи гуноҳро ба гардани Ҳасани Ҳангома партофта намешуд. дар ин вақт чашми Таваккалхоҷа ба Асаду Самад афтода аз ғазаб суб сурх шуд ва аз дил гузаронд: ягон рӯз ин лаънатиҳоро дошта адабашонро медиҳам. аммо ҳозир серо бой надода аз гапаш намегашт. Туҳматкунӣ, дуруст туҳматкундия, мегуфт Бобо Тоҳир, ки ба ин ҷо омада буд. худатро овехта ин кори Ҳасани Ҳангомагӯӣ намешавад. ҳама хандиданд. нон занад ки рост мегӯям. аз нав қасам мехӯрд Таваккалхоҷа сар равад ҳам сир наравад гуфта. қасам нахӯр хоболуд, нон чизи муқаддас. овозашро баланд кард Бобо Тоҳир. ман росташро гӯями? Самад ба ҳозирон муроҷиат кард. ӯ мехост рости гапро гуфта бечора Таваккалхоҷаро аз калкалшавӣ халос кунад. фақат ту шум кам будӣ. гӯён Таваккалхоҷа ба тарафи Самад давид, чунки ӯ аз ошкоршавии ҳақиқат бештар метарсид. аммо якбора пояш лағжида ба ҷӯи пуроб гумбурозанон ғалтида рафт. боз дар атроф овози ханда баланд шуд. Асаду Самад ба тарафи хонаашон гурехтанд ва надонистанд, ки оқибати ин ҷанҷол чӣ шуд. идома дорад.